бародаро, ҳамаи ҳамин бародарои тоҷик, ай Тоҷикистон, ҳамаш ина ҳамаи ҳамин ай Тоҷикистонам. ина Ҷаҳонгир ҷои якай тоҷ. ина ҳамаш бачаҳои совхоз ҳамастак. ҳаштум риёл ҳаштум одам буданд. бахайн ҳаминҷа се акав додарай ҳар сешай кони бозон будиям. як ташқича якми мард дор кашидаги будай, як тари дигар ҳамин 1 апрел будай. Акай шухӣ ба шухӣ дар дилиш ямуш задай, ҷо ба ҷо ғелдай мурдай, ана бо уша свет задай мурдай. ҳайни мехе бародаро, ина фикр кунед, ина Ҷаҳонгир дар ҳаққи ҳамаи ҳамиҳо дуогӯ боша, ҳамиҳо ҳамаш ай Тоҷикистонанд. ай Норакам ҳастай, ай Ленинободам ҳастай, ай Ваҳдатам ҳастай, ай ҳама ҷо. ин ҳамин апара гуфтану? ҳамин апара гуфтан Москва бурдан бо гардондан овардан. 63 Қосимова. дар ҳақиқатан нигоҳ ҳамаш ҳамин 2020 ай. ҳамин дурун шонда якта Озарбойҷон будаю, дигар ҳамаш ай Тоҷикистон ай. дар ҳақшон дуогӯ бошен. Ҷаҳонгир